ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Касе ки хонахаре анами видеоро тамошо кунем. Мардуи азиз, гарени хонаҳои арзонай. Мардуи азиз, имрӯз 29 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 117 сомонӣ. 1000 рубли 117 сомонӣ. Дар имрӯза видео мардуи азиз халаденики фурӯшӣ астай, стиральни машина астай, пилтаи свети плюс духовкаш қатияй, микроволновка астай, угловой диван астай мардуи азиз. ҳавлии фурӯшӣ астай дар шаҳри Исор, хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, хона астай дар ноҳияи Вахш, хонаи заминӣ астай дар шаҳри Исор ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. Квартираи аз он астай дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамие ки ҳавлии фурӯшии 55000 сомониш мега. Бардори ғарибам шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 462000 рублда бихарен. барои ҳам видеоро нагзаронда то охириша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи ягон хона шумода маъқул мешава ва яке мехарен шохӣ. лайк абиҷихен, касе дар канали мо меҳмон бошем, подписатсия кунем, видеои ма шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. агар кор да бошӣ я 10 минут перекур ка, агар хона да бошӣ ёнбош ки ва видеои бачаячкидоро тамошо ка. бардури азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи совхози Вахш, деҳаи Истиқлол. бардури азиз, 10 сотиқ заминай д дар хона ба як калидорш кардагӣ, ремонти хонаҳо миёнае. бардури азиз, масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. бардури азизам, нархи хонаро 95000 сомонӣ мега. 95000 сомонӣ ба пули русӣ 798000 рубл мешидаи. ва соҳиби ҳамин хона мега ки алиша мешава ба мошин дар Тоҷикистон ё дар Россия. мақсад ки ана дар Тоҷикистон ягон мошин ё дар Россия ягон мошин боша, алиш мекунам. чӣ хеле ки гуфтам бардури азиз, нархи хона 95000 сомон, ба мошинам алиш мешава. мисол мошин дар Тоҷикистон ё дар Россия боша, ҳамин акада занг бизанен. ва бардури азиз, ҳамин ака бо дар мисол дар ҳамин совхози Вахш ду хонаи дигарам дора, ӯ нархошон дигаанд. бардури азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ана 95000 сомон мошин болои сум мешава ва ду хонаи дигар мисол ҳамин совхози Вахш ҳамин ака дора. номраи телефонаш WhatsApp ҳам дора, номраи Тоҷикистонаш Мегафон Лайф дора. бардури азиз, занг бизанен, маслиҳат кунед. ана ка бардури азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи арзон. бардури азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 3 сотиқ заминай, 3 дар хонара фундамент рехтагӣ. чӣ хеле дисем бардури азиз, фундаменти баланд рехтагӣ. ана соҳиби ҳавлӣ мега ки овсвеч ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, мактаб, магазин, масҷид наздик бидаи. бардури азиз, срочно фурӯхта мешидаи. нархеш 55000 сомонӣ. ба пули русӣ 462000 рубл мешава. бардури азиз, ба пули тоҷикӣ 55000 сомон. срочни бардури азиз фурӯхта мешидаи. ана номраи телефонаш ҳастай, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед.
халаденики фурӯшии айрасӣ овардагиам бардӯи азиз ҳама ҷош 100% кор мекуна. нархошон ай 2000 то 3000 сомон ай бардӯи азиз. марҳамат на касе дар халаденик дар кор боша бардӯи азиз ай 2000 то 3000 сомона. ва бардӯи азиз стирали машина ҳастай ишам айрасӣ овардагӣ ҳама ҷош 100% кор мекуна. састаянишам беҳтарин ай. нархиш ай 2000 то 3500 сомонӣ. пилта бардӯи азиз пилтаи светӣ духовка дорад чихеле ки дидесен айрасӣ овардагӣ 100% бардӯи азиз кор мекуна. нархиш ай 1200 то 2000 сомонӣ. микроволновка аст бардӯи азиз ҳама ҷош созай ана айрасӣ овардагиан ишам 100% кор мекуна. нархиш ай 500 то 600 сомонӣ бардӯи азиз чихеле ки дар экран айсагим ҳамаша. ва бардӯи азиз бо углавой диван астай чихеле ки десен углавой диван айрасӣ овардагӣ састаяниш зурай. нархиш 3500 сомон. кадомеша мисол мегирем бардӯи азиз занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам ба шумо арзон мекуна. номерои телефонош ватсап ҳам дора бардӯи азиз. чихеле ки дар экран айсагим ҳама нархоша бардӯи азиз чихеле ки гуфтам ҳамаям ё ҳастанд састаяниёшон беҳтарин ай. ҳар хел нархе бардӯи азиз фақат занг бизанед бо арзон мекуна. мисол чанг қи навистагим аидам арзон мекуна. фақат шумо занг бизанед бигӯем ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам. бардӯи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардӯи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардӯи азиз компания баха компания рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам бардӯи азиз. мошиношон мошинои беҳтарин ай. и яка пастаян ами кор дай мақсад номерош ватсап дора занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардӯи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду ТЖ гап занем ба шумо арзон мекуна. ин бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бо соқ саломат рафта инҷа варидор ҳама садфрӯза дар ин номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебарату соқ саломат меорату. бардӯи азиз агар шумо ягон чӣ барои фурӯш дошта бошед номерои ма дар якум комментария закрепит кардагем ё аввали видеоро нигоҳ кунед номерои ма ҳаста ё якум комментарияро нигоҳ кунед номерои ма ҳаста. бардӯи азиз дар ватсапи ҳамун номеро роӣ кунед ма реклама мекунам. бардӯи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабизда 10 сотиқ замин дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагия ки ана срочна ҳавлии фурӯшӣ 10 сотиқ замин дар хона пад абой тайёр кардагӣ. нархш бардӯи азиз 125000 сомонӣ. арзон мешава алиш намешавад бардӯи азиз. касе гӯш кардесен ана 125000 сомон арзон мешава. мисол масъалаи алиш қати алиш намешидай фақат арзон мешидай. ва соҳиби гуфтагия ки агар мисол видеош дар кор шавад дар ватсап бинависем видеошам мепартом. бардӯи азиз номерои телефонош аст дар экран нависагим занг зада маълумоти бештара бигирем. бардӯи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Боғтар пешина Қурғонтепа. ай круговои шаъло то хонара 12 километр дур буда ай тарафи Калхозобод. ай круговои шаъло 12 километр дур буда ай то хонара бардӯи азиз. ана тарафи Кукан гулуфтагия 4 сотиқ замин дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад дӯстони азиз. нархи хонара 170000 сомонӣ мега. 170000 сомон 4 сотиқ дар хона ба пули русӣ 1428000 рубл мешидай. номерои телефонош аст бардӯи азиз. касе харидори аниқен числаи видеоро нигоҳ кунед барвақтар боша занг бизанед қатъияка маслиҳат кунед. бардӯе ки ай ғарибӣ гуфта будем ки квартири арзон ай шаҳри Кӯлобмон марҳамат ина гӯш кунед. ай киҷое ки мисол дар корайтона комментария да бинависед дар видеои оянда насиб иншоалло арзон барои шумо реклама мекунам.
дӯстони азиз, квартира дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаём, яххонага дар 5 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. Доми новостройка квартира нав ремонт кардагиай. Хеле ки дар сурати дестем бадруи азиз, ремонтш навай. соҳиби хона маълумот додааст ки ана квартира дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаём, наздики родоми Раъно Ғафурова. бардури азизам, нархиш 170 000 сомонӣ. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номарои телефонаш аст. харидорои аниқ занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. бардури азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон. яххонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 19 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар Душанбе, 46 микрорайонда қарор дорад, рӯ парои мамтухона. доми 4 этажа. бардури азиз, ана касе харидор бошем, бо савдо мешидай. нархиш 210 000 сомон арзон мекунад. бардури азиз, квадратиш 19 квадратай. 19 квадратни метр, 210 000 сомон. ба пули русӣ 1 765 000 рубл мешидай. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, аз куҷое ки ҳавлии фурӯши хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон ва бисёри чизо рӯй кардам. бардури азиз, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардури азиз, маъқул шуда боша як дона лайки бепала бичқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, видеои ма шумода мерава. ва бардури азиз, аз куҷое ки хона замин квартиратон дар кораи, комментарияда бинависен. агар дар кор набоша, просто дар комментария рақами 5 бинависен ки ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатъима тамошо кардем. ва дӯстони азиз, агар видео ядо дараки он, агар шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будае, аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шудае, баъди сирх шудан сиёҳ шудае. дигар илоҷиш наштида. диданд ки мисол почааш сиёҳ шудае, почааш аз зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд, гуфтаге барои доруош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе ситишам мондагим бардуро. агар имконият боша, ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.